ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои Фуруши аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиста кунем. Марҳамат, рафте. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай. Бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Кулобод гуфтагӣ ҳастай соҳибшон. маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замина бародарон ки 3 дар хона кардагии тайёр, якта калидор, баня, кухонӣ, ошхона, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. гирди хона мегӯяд полни худ мегӯяд бо сремолокати маҳкам карда шудааст. ремонтҳои хона мегӯяд замонавӣ кардагии тайёрае. хоб дӯстон, сирошон аз сум дар кора мефурӯшад мегӯяд бо нархи 220 000 сомонӣ бо арзона мешавад. мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёр. вариантҳои алишӣ ҳам дорад. мегӯяд соҳибшон ягон квартира бошад, мегӯяд ба квартираам алиш мешавад, дигарша маслиҳат мекунем. хай кадомтон квартира дошта бошед аз ин тарафҳои Ёвона, Душанбе, хай пешниҳод кунем бародарон. яъне кадоми сумкати мегирам, мегӯяд арзон мекунем. номерои расия ҳаста, имо, ватсап пайванд, номерои тоҷикистоншон ҳам кор мекунад. бародарон азиз, марҳамат, тамос гирен, пурра маълумотша гирем, мегӯяд бо арзона мекунем. хона ҳамаш обшим тайёрае, медорем зиндагӣ мекунем. шумо дам агар хамхалии хонаҳои фурӯшӣ, замини холӣ, квартира, мошин, ягон техника боша барои фурӯхтан, марҳамат, сурат ва маълумотша роя кунем. мо намехе фурӯшда рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, ки хонаи сеошонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати сомон гуфтагӣ аст. деҳаи Душанбе пеши гармоба гуфтагӣ аст ки ҷои беҳтарина. мегӯяд соҳибшон шаҳри Исор, ҷамоати сомон ва деҳаи Душанбе пеши гармоба. мехел маълумот аст, дигарша худатон мегирен. 6 сотиқ замине ки 7 дар хона кардагӣ тайёра. бародарон, ки якта калидор, кухонӣ, баня дорад. фақат сеюм ошона ремонт надорад. мегӯяд якум дуюм мегӯяд ремонт кардагӣ аст. шкатур покатур монтаж ҳамаш қоидавӣ, фақат ам я рангу бор мондагӣ аст. тамом. дар якум дуюм ошона мегӯяд кухонӣ, баня, кухонӣ ҳар душта, ҳоҷатхона ҳаста. якум дуюм ҳар душта аст. мегӯяд даруни хонаҳо мегӯяд беҳад бад калон аст. 7 дар хона. гирдуш маҳкам, мегӯяд падвалам дорад. мегӯяд ҳамаш қоидавӣ, гирдуш маҳкам, дарахтон, об светам дорад. хоб сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 490 000 сомонӣ. мегӯяд соҳибшон бо арзона мекунен. хонаро ҳамчун метавонед ки коттедж харед, ҳамчун хонаи замин чӣ хеле ки ба шумо мақулай, ҳуҷҷат ҳамаш 100% бо арзонтара мешавад. рақамҳои тоҷикистон аст, ҳар даш кор мекунад. ин рақамҳошон ватсап пайваст доранд. кадомтон мехаред сирошона бо арзонтар кадом метавонед. мегӯяд марҳамат. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст. бародарон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки хонаи дуошона аст ки бародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи ҷавонӣ гуфтагӣ аст. 8 километр то стансия. бародарон, амин хел маълумот аст. шаҳри Ваҳдат деҳаи ҷавонӣ, ҷои соза. мегӯяд беҳтарина. бародарон, хонаи дуошона бо проектҳои замонавӣ, проектҳои яъне ки ранги Москва, Россия. 6 сотиқ замина. бародарон, ки 6 дар хона кардагӣ ҳаст. хона коробка бо гӯшти пухта омода шудааст. кухонӣ, баня, калидор ҳамаш дар дуруни хона ранги сексия кардагӣ беҳади бад калон. проектҳои навкатӣ. 6 дар хона мега хонаҳо даруншон калон калон. бародарон, сирошона мефурӯшад мега бо нархи $40,000. бо арзонам кадам мешавад. мега вариантҳои алишиам аст бо квартира кати. дӯстони азиз, ба кадомтон ҳамин хона маъқул аст бо арзон мекунем. кадоме ки алиш мекунад, алиш мешавад. рақамошон аст, кор мекунад. кадомтон мехаред, марҳамат. хона бо ҳамаи шароитош, фақат камтар коруш дар треза ҳам хеле коро аст. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Тугул гуфтагӣ аст. шаҳраки Орион. ноҳияи Фархор деҳаи Тугул, амихе шаҳраки Орион. амихе маълумот аст. ба кадом бародароне ки агар фаҳмо набошад, рақамошон ҳаст.
маҳсулоти заминашон 5 сотих замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки дар дурuni хона об ва светош пастяни ҳастай. Веранд, подвал, ошхона, баня, кухни ҳамаша термиксам дорад. Ремонти замонавӣ бо аловхона, навез отделни ҳастай бародарон. Гирди хона полни худ маҳкам, чойлоби ангури баланд, ремонто 100%, срочно мефурӯша мега соҳибшон бо нархи 260 000 сомонӣ. Бародарон ин хона қариб даже зиёдтӣ нарх меса, просто одамода сум дар кора мегад ба сабаби ки хай намедорам хисоб кади сум дар кора мега арзон фурӯхтесиян 260 000 сомонӣ бо арзон мекина мега хона беҳад бад расходи калон кадаги аста. Кадоми мехарам мега срочно бо ягон чи муомила мекунем. Рақамои расмӣ аста, имо, WhatsApp пайваст дорам. Ба кадоми то ки маъқул аста марамат бо савдо мекунем мега ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, ремонтш беҳтар рӯи ҳавлии стяжка, чойлоби ангур, кухни, баня, термис ҳамаш 100%. Марамат занг занед. Шумо дам агар амхали хонахои фурӯшӣ бошад ё ки квартира ягон замина барои реклама дар номери имо WhatsApp рӯй кунед, рекламада мегузорем. Квартира фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши гаида гуфтагӣ аст соҳибшон. Духонага квартира аст бародарон дар 12 ошина қарор дорад. Доми 14 ошина аст ки дар 12-маш қарор лифт дорад. Хоб 46 квадрати метр мега об свет пастяни аст, ошхона, баня, кухни, ремонти хона мега чихел десен хай бародарон средни созай. Новостройка домай ремонтш барои зиндагӣ 100% мешавад. Ошхона, баня, кухни, термис ҳамаш қоидавӣ. Фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ мегад бо арзона мекунем. Бародарон ба кадоми шумо ки амхе квартира ки лозим аст, рақамошо мондагӣ аст, марамат тамос гирен. Толка одамони харидори конкрет набоша мега бо арзона мекунем. Аз шумо хоҳиш ками як лайк бепула ҷиқин дареқ надорем ва имконат бошад ҳамин силкаи навори моро дар васаби мотон подписа кунед. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Калона амихали бародарон маълумот астай. узр зиёд маълумотша пурра нанависа, хато нависа, мо ҳамқа хонда тонистем. 5 сотиқ замина бародарон ки ду дар хона кардага ки хона мегад ремонти средни дорад. Як калидор, баня, кухни, об свечам ҳастай. Ростига маълумотои хона хело ками бад аст, не ки арзонтар мефурӯшад. Гирди хона полни худ маҳкам, ремонтш хуба мега барои зиндагӣ мешавад. 150 000 сомонӣ нақша мега бо арзона мешавад. Бародароне ки буданд ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат гуфтан амхали хонаҳои арзонтар, ина барои шумо вариантҳои хуб ки хонаи навсохта гирчам маҳкам аст, хай ремонти хуб аст мегад миёнаи кадагӣ аст. 150 000 сомон нархаш бо арзонтар мекуне мега. марамат рақамошон мондагӣ метавонед тамос гирен. Бародарон шумо чӣ хеле ки хонае ки мехарен дар комментария нависен, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия. Фақат шумо бо сабр кунед, мо ҳам хонаи гуфтагии шуморо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад инашам дар Душанбе тарафҳои Гипразем военный городок пеши тоҷирон. Ами хел маълумот аст. Сехонага квартира аст бародарон дар 10 ошина қарор дорад, яъне ки доми баландо аст, 10 ошина қарор дорад. 66 квадрати метр. об свет пастер мегад ҳастай, ошхона, баня, кухни, ремонти нав кардага аст, лифтш мегад кор мекунад. Сехонага квартира 10 ошина лифт кор мекунад, 66 квадрати метр. об свет, баня, кухни, термис ҳамаш аст бародарон, яъне ки ҳамаша такрор намекунем, хитон фаҳмиден. нархи квартира мега 330 000 сомонӣ арзон мешавад. бародарон квартираи қиматай арзона иша худо хулоса кунен. соҳиби хона мега ки мо расход кадаги аст мега просто сум дар кор шуда бо мефурӯшем. ба кадоми шумо агар аз ин тарафҳои Гипразем ки дар кор бошад квартира марамат сехонага квартира лифт ҳамаш кор мекарда, метавонед тамос гирен. фақат меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайка фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиши мо ҳамин аст. барои маълумотои мо ягон хафагӣ нашавад, яъне ки чӣ хонае ки дар кор нависед, мо намхе пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии заминӣ аст бародарон, яъне ки хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии мо дар шаҳри Кулоб қарор дорад. пеши мактаби 4 гуфтагӣ аст бародарон, дигар маълумот нест. шаҳри Кулоб пеши мактаби 4 гуфтагӣ аст соҳибуш. 5 сотиқ замин бародарон ки 5 дар хона кардагӣ тайёр. якта калидор баня дорад, обуш мегад қатъи свет мегад 24 соат аст. дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур рӯи ҳавлии стяжка,
лаби роҳ да мегад наздикиш мактаб мағоза ҳама чиз ҳастае. хай бародарон мо бисёри баъд гап намезанем узру зиёд бо ханам чӣ маълумоте ки буд мо ба шумо пешкаш кардем. хито метавонед ки бо дигар маълумота гирем. хона мегад ремонт дорад амаш 100% фурохта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. ҳамаи шароитҳои хона мега ҳастае. мега бародарон намедонам як чиро дар назар дорад ҳамаи шароитҳош мегад муҳайё ҳастае. рақамошон мондага вавилон кор мекунад метавонед ки тамос гиред. шумо дам агар амхали хонаҳои фурӯшӣ бошад квартира замин ё ки мошин фарқ надорад сурат маълумот чарои кунед мо инамхе фурӯшда рекламада мегзорем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон қарор дорад дар зарнисор дар рӯпарӯи посолствои Америка гуфтага ҳастад соҳибшон шаҳр Душанбе тарафи зарнисор рӯпарӯи посолствои США Америка. як хонага квартира бародарон ки неки духонага шакадаги ҳастанд дар ҳафтум ошона қарор дорад 56 квадрати метре. об свет мега ҳастад ошхона баня кухни дорад бояд лифтам дошта бошад неки аз ин бора мо напризем неки бояд дошта бошад аз ҳамин шашум ошона боло бардан лифт мешавад. хоб қатиш бояга як тага бо верантам дора мега соҳибшон срочно мефурӯшад мега бо нархи 280 000 сомонӣ. зарнисор рӯпарӯи посолствои Америка. кадоме ки мехара мега биёд аз пеш бина бо муомила мекина мега соҳибшон срочно сум дар кора мега соҳиб бош. дӯстон лайка фаромӯш накунед монед ва имкона бошад навора падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон инам қарор дорад тарафҳои гипроземда гуфтаги ҳастад соҳибшон аниқтар маълумот нестае. як хонага квартираи бародарон ки духонагаш кардагианд ки бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшад мега соҳибшон дар даҳум ошона қарор дорад 37 квадрати метре ки об свет ошхона баня кухни дорад кондитсионер дорад лифтш мегад постоянни кор лифт дорад. як хонага квартира духонагаш кардагианд об свет ҳамаи шароитош муҳайё мега срочно мефурӯшад бо нархи 270 000 сомонӣ. кадоме конкретне харидор боша мега бо савдои хуб мешава мега срочно сум дар кора бардарон. ака мегад заруртара мегад хайбин квартира аз пеш бина мега агар маъқул шид савдо мекунем. чӣ маълумоте ки ба мо пешинҷо бошед мо пешкаши шумо кардем. хутон хулоса кунед кадометон харидор ҳастед марҳамат агар ки дар рақамошон занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри бохтар монем ина омода кардем. квартираи фурӯшии навбатӣ мо дар шаҳри бохтар аниқтар нагуфтем дар куҷо дар ҳамин тарафҳои сентрае. духонага квартираи бародарон дар дуюм ошона қарор дорад ки 51 квадрати метре. об свет дорад ошхона баня кухни кондитсионер кухни гарнитур спални дорад. квартира мега бо баъзе чош мегад мефурӯшад мега бисёр чиша қатиш метавонад ки кухни гарнитуру холодильник мошинау телевизор ҳамаша дорад. бисёр чиша мега қатиш метавонад ки бо баъзе чиёш яъне чизи чораш кати метиҳанд баъзе чиёша мегиранд дигараша метиҳанд. фурохта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ. ремонти хона нав об свет мегад постоянни ҳастае. наздикиш да ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастад бародарон. чӣ маълумоте ки буд мо ба шумо пешкаш кардем кадомтон ки аз территорияи шаҳри бохтар ҳам квартира дар кор бошад марҳамат рақамошон мондагӣ тамос гиред. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайк бепула гузоред ва имконият бошад навора дар ватсаби мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи гипрозем гуфтаги ҳастад наздикиёи мактаби 91 бародарон 50 метр мега аз мактаби 91 мега устарак ҳастад. хитон бо тамос гирифта мефаҳмем. духонага квартира ҳастад бародарон дар шашум ошона қарор дорад 60 квадрати метре. духонага квартира шашум ошона 60 квадрати ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад ошхона баня кухни ҳамаи шароитош муҳайё мегад ҳуҷҷатҳои квартира мегад 100% омода ва тайёрае. фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ бо арзон мекина мега вариантҳои алишам ҳастае. ягон хонаҳои заминӣ аз территорияи шаҳри Душанбе мешавад ба хонаи ҳавлигӣ алишам мекина мега соҳибшон. ба кадомтон бародарон ки маъқул бошад марҳамат дар гипрозем духонага квартира дар шашум ошона марҳамат метавонед ки дигар маълумотша гирен алишам мешавад арзона мекина мега соҳибшон. шумо дам агар хали квартираи фурӯшӣ хона мошин фарқ дорад чизе ки набошад барои реклама кардан бародарон сурат ва маълумот шарои кунед мо инам фурӯшта мегзорем. ин ба 12 хонаи фурӯшӣ мо то видеои оянда.